чаро ба сокинони Париж манораи Эйфел писанд наомад? имрӯз манораи Эйфел рамзи ҳақиқии Париж ва Фаронса мебошад. вақте ки мо шаҳри Париж мегӯем, пеши назарамон манораи Эйфел намудор мешавад ва ё баръакс. аммо ин на ҳама вақт чунин буд. онро барои намоишгоҳи умумиҷаҳонӣ соли 1889 дар Париж ҳамчун рамзи бехатарии техникӣ сохта буданд. бесабаб нест ки сохтмони конструксияҳои калони металлӣ ҷиддитарин музаффарияти хоҷагии халқи капиталистии он замон ба шумор мерафт. манора ҳамчун дарвозаи майдони намоишгоҳ хизмат мекард, вале бо сабабҳои маълум он нигораи асосии намоишгоҳ гардид. аммо тахмин мекарданд, ки рамзи пешрави 20-25 сол пойдор истода, пас аз он барҳам мехӯрад. дар рафти сохтмон бисёр таклифҳои навоварона истифода бурда мешуданд. дар миёни онҳо васл кардани баъзе қисмҳои он дар замин, нақшаҳои ниҳоят аниқ ва таҷҳизоти борбардори азим низ ҳастанд. дар натиҷа барои сохтмон муддати кӯтоҳ ҳамагӣ 2 сол вақт ҷудо карда шуд ва шумораи коргарон танҳо 300 нафар буданд. ҳамзамон манора дар тӯли 14 сола баландтарин иншооти коридастӣ дар сайёра боқӣ монд. барои сохтани он маҳсулоти муосир истифода нашуд. албатта истифодаи баъзе мавод усули беҳтарин буд, аммо барои муҳофизат аз зангзанӣ лозим меояд, ки он зуд тоза карда шавад. барои ҳамин ранги махсус, яъне қаҳваранг интихоб карда шуд. манора аз ҷониби ширкати муҳандисӣ Гюстав Эйфел таҳризӣ ва сохта шудааст. он ба кор бо фулус тахассус дода шудааст. муҳандиси номбурда ғайр аз ин бисёр иншооти муосирро сохта буд ва на танҳо дар аврупо. масалан, рамзи амрико, яъне муҷассамаи озодӣ низ кори дасти ӯ мебошад. зиёёни эҷодкор аз аввал бар зидди сохтани манораи фулузӣ дар шаҳри Париж буданд. дар соли 1887 300 намоянда дар Фаронса муроҷиатномаи махсусро навишта буданд, ки дар он таркиби манораро бо дудкаши корхонаҳои истеҳсолӣ муқоиса карда буданд. дар байни онҳо нависанда Александр Дюмасен ва оҳангсоз Шаргуно низ буданд. онҳо навишта буданд, ки дар давоми 20 сол маҷбур мешавем, ки сояи сутуни нафратангези оҳанинро тамошо кунем. нависанда Гидем Мопассан сарфи назар аз он, ки яке аз муроҷиаткунандагон буд, дар тарабхонае, ки дар наздикии манора мавҷуд буд, хӯроки нисфирӯзӣ мехӯрд. ба саволи чаро шумо маҳз ба ҳамон ҷо меравед, ӯ ҷавоб дод, ки ин ягона ҷое аст, ки аз он ҷо манораи Эйфел намудор нест. онҳо ҳанӯз намедонистанд, ки сутуне, ки дарозии он 324 метр буд, ҳатто ба пойдевор пайваст нашудааст. устувориро танзимкунандаи дуруст таъмин мекунад, аммо одамони оддӣ зид набуданд. дар соли аввал 2 миллион одам ба ин ҷо омада буд. пас манораи Эйфел дар давоми 6 моҳ маблағи сарфкардашударо баргардонд, ки барои худи Эйфел ғайри чашмдошт буд. имрӯзҳо манора як тиҷорати фоидаовар аст. он тамошобобтарин макон дар сайёра мебошад. дар соли 2017 зиёда аз 300 миллион меҳмон ба саҳни тамошо баромада буданд. ҳамагӣ дар як сол ба ин ҷо 7 миллион одам ташриф меорад. хароҷоти бозид аз 10 то 26 евроро ташкил медиҳад. ин маънои онро дорад, ки тибқи ҳисобҳои оддӣ дар давоми 132 сол он ба буҷет беш аз 50 миллиард евро даромади арзишҳои муқоисашаванда овард ва он 300 дорад. дар сатҳи аввал дар баландии 58 метр намоишномаҳои таърихӣ, мағозаҳои фурӯши тӯҳфа ва тарабхонаи машҳури 58 ҷойгир шуданд. дар сатҳи дуюм дар баландии 115 метр шумо метавонед ин ё он маводи ғизоии мувофиқро барои истеъмол намудан пайдо кунед. масалан, тарабхонаи Жулвер. дар ошёнаи сеюм, ки баландии он 276 метр мебошад, майдони асосии назоратӣ мавҷуд аст. албатта на танҳо соҳибони манора кӯшиш карданд, ки аз ҳисоби он маблағ ба даст оранд. қариб 20 маротиба онро қаллобон фурӯхта буданд. ба яке аз фиребгарон, Виктор Люстинг, дар соли 1925 муяссар шуд, ки ин корро 2 маротиба анҷом диҳад. охирон кӯшиши бомуваффақи ӯ дар соли 1960 ба амал омада буд. сокини Англия Дэвид Семс тавонист шарикони голландии худро бовар кунонад, ки ҳукуматдорони Париж ба ӯ супориш дода буданд, ки тартиби манораро барҳам диҳад ва тайёр аст бо нархи аслӣ пояҳои фулузии нодаркорро фурӯшад. ӯ албатта боздошт ва ба маҳбас гирифта шуд, аммо натавонистанд, ки маблағро баргардонанд.
вақте офтоб аз нурпошӣ монад чӣ ҳодиса ба амал меояд? офтоб ягона равшанидиҳандаи сайёраи мо ба шумор меравад. агар онро бо замин муқоиса кунем, он назар ба замин 330 000 маротиба бузургтар мебошад. дарозии он нисбат ба замин 28 маротиба зиёдтар аст. ва агар одаме ки 100 килограмм вазн дораду имкони ба офтоб баромаданро дошта бошад, дар он ҷо вазни одам ба 3000 килограмм баробар мешуд. саёҳат дар офтоб метавонад 3 сол тӯл кашад, аммо ба чунин саёҳат касе ҷуръат пайдо карда наметавонад, зеро дастгоҳи кайҳонӣ скорит то охир нарасида буд. дар ҳар як сония офтоб қариб 4 миллион моддаҳоро сӯзонида гидрогенро ба гелий табдил медиҳад. тақрибан ҳамаи ситораҳо қисми бештари ҳаётро барои ин раванд мегузаронанд. пас аз 5 миллиард сол офтоб ба ҷои гидроген ва гелий ба сӯзонидани дигар унсурҳо оғоз карда буд. офтоб чунон калон мешавад ки метавонад меркурий, зуҳра, замин ва мерихро фурӯ барад. агар нури офтоб якбора хомӯш шавад, пас чӣ ҳодиса ба амал меояд? ин албатта ривоят аст, аммо аввалин бор дар бораи он Алберт Эйнштейн фикр карда буд. 8 дақиқаву 20 сония зиндагӣ карда гумон мекунем ки чароғҳои калони болои сари мо дигар вуҷуд надоранд. барои расидани нур ба замин вақти зиёд лозим аст. пас аз муддате сайёра метавонад торик шавад. пас аз якчанд ҳафта растаниҳо ҳам метавонанд нобуд гарданд, зеро онҳо бе фотосинтез зиндагӣ карда наметавонанд. занҷири ғизоӣ вайрон мешавад, ҳайвонот нобуд мегарданд ва одам ях мекунад. пас аз як моҳ ҳарорати ҳаво дар қитъаҳои хушкӣ ба 20 дараҷаи зери сифр баробар мешавад. пас аз як сол ин ҳарорат ба 70 дараҷа баробар мегардад. акнун мо дар бораи зери замин маълумот медиҳем. дар он ҷо гармӣ нигоҳ дошта мешавад. шумораи нерӯгоҳҳои барқии атомӣ зиёд шудааст ва мо фаъолона ба истифода бурдани манбаъҳои геотермалӣ оғоз мекунем. дар амборҳои зеризаминӣ растаниҳо парвариш карда мешаванд, аммо албатта мо намехоҳем ки тахминҳои мо санҷида шаванд. сайёраи моро пардаи газвор яъне атмосфера иҳота кардааст. ғафсии он дар ҷое ки миқдори ба назар намоёни ҳаво мавҷуд аст қариб 100 километр мебошад. ҳамаи он чизе ки баландтар аст аллакай ба кайҳон наздик аст. агар роҳбанд набошад, бо мошин ин масофаро дар 1 соат тай кардан мумкин аст. дар баробари ин радиуси сайёраи мо қариб 6500 километр мебошад. ин ба масофаи аз Москав то Владивосток баробар аст. ин масофа бо қатора дар як ҳафта тай карда мешавад. атмосфера омехтаи газҳо пеш аз ҳама нитроген ва оксиген мебошад. онҳо худ ба худ шаффофанд. бо вуҷуди ин мо атмосфера аниқтараш нури офтобро ки тавассути он паҳн мешавад мебинем. ин осмони болои сари мо мебошад. баъзеҳо андеша доранд ки ҳаво вазн надорад, аммо ин нодуруст аст. 1 метри мукааб дар сатҳи замин қариб 1 килограмму 200 грамм вазн дорад. дар баландӣ зичии он зуд кам мешавад, аммо ба ҳар ҳол бархурди ҳавоӣ бо баландии 100 километр ва буриши 1 метри мураббаъ беш аз 10 тонна вазн дорад. маҳз ҳамин фишори 2-3 тонна дар 1 метри мураббаъ як атмосфера номида мешавад. аз атмосфера ба мо сокинони замин як фоидаи доимӣ аст. мо оксигенро нафас мекашем. дар зери ҳимояи қабати нитроген мо аз радиатсияи кайҳонӣ ва офтоб зарар намебинем. ҳарорат низ дар давоми рӯз тағйир намеёбад. аз 170 зери сифр то 120 дараҷаи гармӣ, мисле ки дар моҳ қарор доред. ҳатто имкон дорад ки гулхан афрохта шавад. албатта барои ин ҳам оксиген лозим аст. нури офтоб низ ба маънои аслии ин калима аз назди ҷилди ҳавоии замин гузашта наметавонад. бо ёрии призмаи шаффоф шумо метавонед онро ба ҷузъҳо ҷудо кунед. дар натиҷа қимате ки ин ё он система ё равандро тавсиф мекунад ба вуҷуд меояд. агар дар даст призма набошад, рангинкамони муқаррариро ба ёд оред. рангҳои он рӯшноие бо дарозии мавҷҳои гуногун мебошад. дар ранги сурх мавҷи дарозтарин мавҷуд аст. мавҷи ранги бунafш бошад аз ҳама кӯтоҳтар аст. онҳо бо рахҳои гуногун аз атмосфера мегузаранд. рангҳои сурх ва зард тақрибан беталафот мебошанд ё ин ки баръакс пароканда мешаванд. маҳз аз ҳамин сабаб осмон кабуд аст. дар ин лаҳза нури ситора ба ситораи ҳақиқӣ наздиктар мебошад, вале дар асл ранги он сафеди чашмгир аст. баъзан он ба кафшери электрикӣ монанд аст. кайҳоннавардоне ки офтобро аз наздик дидаанд намегузоранд ки маълумот нодуруст бошад, аммо офтоб ҳар қадар баландтар аз уфуқ бошад, роҳе ки шуоҳҳои он аз атмосфера мегузаранд ҳамон қадар дарозтар мешавад. ин маънои онро дорад ки ҳар қадар бештар паҳн шавад, ҳамон қадар рангҳои дорои мавҷи кӯтоҳ дар он камтар боқӣ мемонанд. сараввал ранги бунafш нобуд мешавад, пас аз он кабуд ва баъдтар ранги сабз бо зард аз байн мераванд.
ҳамон ранге ки боқӣ мемонад маҳз ҳамон ба назар аён мешавад. осмон аз ҳамин сабаб ҳангоми ғуруби офтоб сурх мешавад. сояи он дар ҳар як нуқта аз абрҳо, қатраи об, чанг ва ифлосшавӣ вобастагӣ дорад. осмон ҳарчанд серчанг бошад, ғуруб ҳамон қадар зеботар мешавад. аз ҳама ғуруби зебо дар аҳроми миср ва дар биёбони сахара бо тӯфонҳои регии он мебошад. инчунин дар Исландия низ чунин зебоӣ ба назар мерасад.